духтаракҳои хушрӯ, бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳаманам хел доингои гулои навинкара мехоҳам пешниҳод кунам. Марҳамат, ина каседа дар кораи гила бинен, охе ҳамаш нусхаҳои туркиян. Ира бинен, расветкора бинен, барои модарҷоно беҳтарин тӯҳфае дар ид. Ина диден чӣ хушрӯчае. Медонен чанд сомон? Як либосаш 50 сомон. Паплинои ғалси ами пеши бозор. Качествои зури-зуруш. 50 сомон як либосаш, доставка аз 4 либос болояй. Нигоҳ кунен духтаро. Иша 18 хушрӯвай, иша 18 хушрӯвай. Беҳтарин вариант доранд. 50 сомон ини гулчамайдо бо нав омадагиян. Марамат 50 сомон. Кадо меша мегирен ҳамагӣ 50 сомонай. Шушта мепушан ина гулчора бинен чӣ хушрӯчаян. Шушта мепушан ҳичи намешавад. Ина барои хутон, барои модаротон, барои хуштоману, барои мисол қайсингулу апа хоҳаротон бигирен. Дар 200 сомон 4 либос меояе. Як либосаш 50 сомонай. Марамат, ина духтарако интихоб кунен. Марҳамат, интихоб кунен дар вакак шумода бурда расонанд. Ино фақат доставка доранд. И тарафам нишонтон бутиям гулоша биден. Ин гуло ҳамаш гулои новинкаянд духтаро. Ҳамаш гулои оригинали фасон. Не малина цветора бинен. Мана инора бинен духтаро. Мана кадо махултон мешава. Ҳами скриншот кунен, равон кунен, тамом. Дар вакак бурда шумода мерасонанд. Ина духтаро, бо хоҳиши зиёди шумо паплинои сафедам пешниҳод мекунам барои модарҷонон. Марҳамат, то охири навора тамошо кунен. Ҳам сангчадоруш ҳастай, ҳам бесангш ҳастай. Нархошон беҳад дастрасай. Нигоҳ кунен, хушрӯгиша бинен. Шумо як бор гулоира бинен охи. Бесангош, ина кадомиша мегирен бесангш духтаро. Як либосаш 60 сомонай, доставка аз ди либос болояй. Ана сангдорош 7 сангаян сангошон. Мана сангдороша бинен 70 сомон. Бесанг 60 сомонай либосаш, доставка аз ди либос болояй. Сангдор боша 70 сомонай, доставка аз ди либос болояй. Хулоса ина гулоша бинен чихе гулакои хушрӯ дора. Ҳамаи ҳамин нархош дастрас. Ира бинен, иша 18 хушрӯвай, иша 18 хушрӯвай. Ира бинен, ана иноё ҳамаш бесанган. Диден, хулас ай кадомиш сангдор аст, айку бесангш ҳастай. Мана интихоб кунен, ҷошта бурда шумода доставка мекунанд. Ино фақат доставка катибор мекунанд. Марҳамат, ина гулака бинен. Ира бинен чӣ гулакои хушрӯ бисёрай. Чон хеле ғавсакан. Как нестан паплинои пахтагӣ тозаян. Шушта мепушанд модарҷоно. Марамат, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Интихоб кунен, дар вакак шумода бурда доставка мекунанд. духтаракҳои хушрӯ, бо хоҳиши зиёди шумо ина марҳамат, боз ҳам ҳафтсангои доинги фасона пешниҳод мекунам. 70 сомонай, ҳафтсангаи хушрӯвай, 70 сомонай як либосаш. Дӯстони азиз, оз дигар гулошам нишонтон метим ба дараҷаш хушрӯвай. Доставка аз ди либос болояй. Мана марҳамат, интихоб кунен, ира бинен охи. Иглакора бинен чихе хушрӯчаян. 70 сомон як либосаш. Мана иша 18 фасонай, иша 18 фасонай. Шумо фақат интихоб кунен, бурда шумода мерасонанд. Ина ёяма, анаи варианторам бинен гулакоша, ёям ҳамин нарха. Як либос 70 сомон, доставка